ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми ютуб. Имрӯз 18 ноябри соли 2025 сол 13 дона мошин ҳастанд ки пешкашро мекунем тамошо кунем. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, компания чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунем, реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастанд. Хуб 6 дона Opel ҳастанд. Opel Astra, Opel Zafira, Opel Astra G Hatchback, Astra G Caravan, Opel Sedan, Opel Caravan простой бачаҳо пешкашро мекунем. Баъдан Daewoo Matiz, Mercedes-Benz C-Class, Volkswagen, Astra, Toyota Camry, BMW ҳастанд. 21 дай фурӯшӣ ҳастанд. خب Daewoo Matiz ҳастанд. خلاصا навори зур пешкаштон мешавад, тамошо кунед. имкон боша лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед. навора сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами Акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акаи Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон. Opel Astra ҳастад ки дар кузуфи Hatchback. Hatchback фурӯшӣ солҳои 98, мошин дар шаҳри Душанбе. ҳозирашта 43500 сум нархаш. фақат бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробкаш механика. срочна фурӯшӣ. мошин тозаҳай, дар ҳолати хуб қарор дорад, бекамбудиай, ягон айб надорад. беҳадди бад тозаҳай мега, бо як камтар арзонам мешавад. ҳозирашта 43500 сум. 98 сол Opel Astra F дар кузуфи Hatchback. анаи краска бачаҳо, и краскаҳо хадавоянда, талаботи хеле краска бисёрай. яки қисми дохили мошинам тозаҳак. WhatsAppшонда муроҷиат бикунед, маълумоти бештарша бигиред. одамои Hatchback хар ина 98 выпуск 43500 занг занед пурсед. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастад ки фурӯшӣ солаш 2001 сол, соли бароиш. Astra G Sedan. мошин дар Душанбе 55000 нарх, бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробка механика, краска сиёҳ, ҳолати нахаду, диска, баллон ва калпакҳои фасон. ҳай краскаш тоза, кузов Sedan, 1.6 механика, 55000 нарх. мошин ҳолаташ беҳтарин мега, фақат як номер мегирӣ, мотори 16 номер мегирӣ, тамом. мотор 100% соат барин кор мекунад ва хадавоиш тупча, элегант, 4 электропакет, кондитсионер ях то маслаша алиш кадагиём мега.
хулоса аниқ харидору занг зане ҳуҷҷати яксола кадам метам утил дорам 55 сомон 2001 1616. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra астае ки дар кузофи караван. Astra караван солҳои 2005 сол бача азиз. Мошин тайёрай. аз учёт бировардагиай. душанбеда қарор дорад 51500 сум нархаш. бензини холӣ объёмаш 1.6 коробка механика. WhatsApp шон ахир 33 да занг занен боз. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қисми салон тоза. бензини холӣ. фақат бензини холӣ қати гаштагиай. мотор коробка хадавои масъалаш мега ё камбуд надорад, яъне ки 100% ҳай. краскашам тозаҳакай. кондисионер печкашам ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷат танировка утил дора мега бо. мотораш 1.6 CP беванус муомила дора, не ки бисёр арзон намешавад. мошин дар пеши мости 46 дай. хуб 51500. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. любителои матиз ҳаминҷа ҳастен. солҳои 98. мошин дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад. 24500 сум нархаш. краска сафед. хечбек кузов. баъдан объёмаш 08 коробка механика. фақат бензини холӣ. мошин камрасход. расходаш кам аз учёт бировардагии тайёраи мошин. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. утилизатсия дорад. транзити тайёр. дар ҳолати беҳтарин. матизхарои серьёзни. ина марамат занг занен. 24500 сум нархаш. 08 механика. бачако, эй бачако, лайкора монен дар канал подписатсия кунен. ҳамин наворои мо дар лайкора ки монден, худо хоҳад мо чӣ мошин дар кора мемонем. не ки ҳаст нафарое ки хушо ба ҳол шунам як лайки бечора чие ки намемонен. ягон вазми намеғалта, не ки лайк монден як дастгирӣ калон аз тарафи шумо мешамода. панҷумин мошини фурӯшӣ. ваз 2110 фурӯшӣ ҳастае ки солаш 2003. мошинози дар душанбе 11000 сум нархаш. бензини холӣ объёмаш 1.6 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка хадавои 100 фоизаҳай. балоно 60%ҳай. мегам мотори приёраҳай. бензини холӣ. ҳуҷҷат утил надорад. бародаро срочна фурӯшӣ 11000 сомон. утил ҳуҷҷат мекунен шахтон. хай мошина ки солҳои 2003 сол соли барориш 2110 срочна 11000 сомши зангзад чахчах кунем. кадом маркаи мошин дар кортонай таги комментария нависта монем бача азиз. мегзарем ба шашумин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry астае ки соли 2005 соли бароричи мошин дӯстони азиз. И Camry ҳозирашта дар душанбе мегӯянд. мошин ҳозир дар душанбе қарор дорад. номерош 75 дар номерои мошин. хоб нархш боша 55000 сум будааст. бензини газ. объёмаш 2.4 коробка механика. газ плюс бензин. Не ки коробкаш механика буда нигоҳ кунем бачаҳо чӣ хел зуран. хоб WhatsApp-шон рӯи экрани шумо. салом бародарон мегам. мошин дар ҳолати хубай. мошин ҳолати хуби техникида қарор дорад. кондисионераш кор мекунад. утилизатсия ҳам дорад. краска тоза сияҳай. дискабалон калпакош зур. хулоса қисми дохили мошинам тозаҳак. кузофиш седан. Camry 2005. одамое ки Camry арзон 55000 сума хоҳиш кардем ина марамат бигиренаш. аз мо навор кардан қабул мекунем, навор мекунем, пешкаштон мекунем. у тараф кори шумо. мегзарем ба ҳафтумин мерседеси фурӯшӣ. мерседеси арзонак ҳастае ки солаш 2001 С-класс Mercedes Benz 2001 выпуск. мошин ҳозир дар душанбе 43000 шид мошин. нигоҳ кунен чӣ хеле арзон. қадду қомат, мордай фасон, газ плюс бензин, объёмаш 2 коробка автоматика, люк дора, краска тоза, хоб сасани соз, элегант. мотораш объёмаш 2 бек компрессор мега.
خب коробка автомат D плюс ай газ бензин расходаш бензин 9-10 литр утил дора документш почтагиай 9-10 литр мега расходи бензин объемш да будай. خب неки соз мехурдай нормали мехра неки кашишон хай соз бачо хитон далши занг за персент рақамои дасти ахириш 02 99 аз уми Савдо ТВ занг занем. мегзарем ба ҳаштумин шевролети 2014 соли спак шевролети 2014 сол астае ки дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 58,000 нарх бензини холи объемаш 1 коробка автомат морда бқа автоматика майдача ранги самбақа аз вагон 5 моҳ пеш гирифтем як даст тех ҳастай техосмотр дора утилизатсия ҳастай техосмотр то моҳи май будай задни камера кондитсионер ях ҳама чӣ кор мекунад савдо мешава бо ҳозираша 58,000 сум 2014 солҳои бениҳоят навш занг зад чахшах кунем бачаку азиз рақамҳои 61 ахири ватсапи номери соҳиби мулкай муомила кунем бо далши азуми канали Савдо ТВ. мошино чӣ хеле бачаку азиз мошино арзонанд қиматанд ягон мошин ба таби дил дар ҳамин навор ҳаст ё ин ки нестай фикротона муҷдад мекунем бачуча. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ аз ҳамаи намуди мошино ба чо мемонам ҳамин наворои мара тамошо вақте гуфтам мошино аз ҳар як гӯшаву канор аз ҳар як маркаи мошин гуфтам фаҳмем ки лубои мошин ҳаст. вақте ки аддени зубор навор кардем мошинора мегем ки ирӯза мисол советскиё ё ки мерседесо ё ки бмв ҳаста мегем оиди мошин бмв се 2001 сол душанбеда 45 та мега муомила дорад фақат бензин объемаш 1.6 коробка автомат краскаш камтурик сухтагӣ дестен кадом ҳолат шай ина мошина хулоса мегирен 70% краска талаб як гашти автомат телефоншо рӯи экрани шумо занг зад далши маълумотша бигирем бачаку азиз бмв мошинои созано ҳамиқаки камтурик хурданшон бисёр дизел мешид бо зур мешидан не ки бензине бача азиз хулоса ки занг зад пирсед лайкора монед подписаться кунед ҳаррӯза навор дорем канали главни Савдо ТВ ҳаррӯза хонаҳоро навор мекунад и Савдо ТВ 01 мошиноро навор мекунад. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat Volkswagen Golf солҳои 93 бача азиз мошин душанбеда қарор дорад 26,000 сум нарх дорад фақат бензини холи объемаш 2 коробка механика ҳай салон тоза будааст хобрӯшни каштагӣ коробкаш механика мошин состояние хуб ай мега ҳуҷҷат яксола утил дора кондитсионери садфоиза кор мекунад не ки қадр қоматшам хай хушрак буда мошинчаи коробка ранги тико ай ай қафош мебинӣ ранги тико ай бачаоча нигоҳ кунед да хуб 26,000 сум 93 занг зад далши маълумотша бигирем бачо азиз. дӯстон мегзарем ба 11-умин зефираи фурӯшие ки хоҳиш кардем Opel Zafira 2000 сол 60,000 нархи мошин Zafira дар шаҳри Душанбе қарор дорад бензини газ объемаш 1.8 кашиши зур коробка механика ҳолати нахаду Opel Zafira мотори 1.8 харидори аниқ бо ай пеш бия мега савдо мешавад хай краскашам тоза ҳакай ҳами Zafira ҳами краскада гарени мегада бача азиз хуб савдо мешавад объемаш 1.8 механика ба мошинам иваз мега мешава хуб рақамои 97 ахири ватсапи соҳиби мулкай занг зад пирсем бензини газ 60,000 сум дар Душанбе Zafira 2000 сол хулоса ки дӯстон акақати чахчах кунем бигем ки мо аз канали Савдо ТВ мошинтона тамошо кардем бача азиз. мегзарем ба 12-умин асраҷии фурӯшӣ Opel Astra дар кузофи караван Astra караванам бисёр любител дорад чунки мошинча бечора ҳамин мошин мегӯи сагҷон ай гарани хизмат мекунад
2000 сол дар душанбе 46000 нархаш. Бензини газ объемаш 1.6 коробка. Механика рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо 70 занг занед. Мошинҷа дар ҳолати хуб қарор дорад, краска тоза. хуб болош барои ягон чӣ бор кардан, тайёр кардан решоткаша мондиян. маълумоти бештар бо тариқи телефон 75 70 ахирчай занг зад пурсен. ҳами асраҷи караван нафарое ки мегӯем ки навор кунен, бовар кунем баъзе вақт караванҳоро навор мекунем, тамошобин кам, хеле лайкҳо ки кам мешаванд, намемонем бачаҳо наворро қӣ. ҳами мегӯм бачаҳои азиз, комментария кунен, кадом маркаи мошин дар кораем, комментария кунен, баъдан лайкҳо қатъи поддержка кунен. худо хоҳад мошинои арзон мегузорем мо. мегзарем ба 13-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузови караван. Анаи каравана ахира мондем ки кадоме тамошо мекунед то охира бошад шава. 97 сол ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад. 41000 сум нарх дорад ки муомила дорад бо бензини газ объемаш 1.6 коробка. Механика ҳолати нахаду. Каравани простой, электропакет. хуб мошинша тоза, краска ҳам тоза, нахаду 41000 нарх бо муомила дорад. ирӯза навор дӯстон ба 13 дона мошин тамом шуд. чизе ки буд ёфтем, хоҳиш кардем, роӣ кардем, ҳамаша ҳаракат кардам, навор кардам. бо дасти бо дар WhatsApp чизе ки дорем роӣ кунен, мо навор карда пешкаштон мекунем. пешкаши шумо, пешкаши харидоро. имкон бошад лайкҳо намонен, баъдан нависен чандум лайк монден. нафаре ки лайк намонде мегӯяд ки ман лайк намондам, ки мо фаҳмем бачаҳо. зиндаву сарбаланд бошем бачаҳо.